бародарои азиз, ёд дошта бошед дар бораи Аҳмадалиев Боҳодурҷон видео кардем. Алҳамдулиллаҳ ҳами додармон соқу саломат ҳай. Ана пайдош кардан ба чӣ мушкилиҳое ки ба мо номаълум хоб дар Новосибирск дастгириш карда буданд, дар ана чӣ будай, дар спецприём будай. Хулоса инами видеоро дастгирӣ кардани шумо, лайк мондану падилица кардани шумо сабаб мешавад ки ҳамин додаракҳоро мо пайдо мекунем ва оби дидаи модарои ҳамино баст мешавад, хурсанд мешаванд ва дуо мекунанд барои ҳамаи мову шумо. ва мо низ дар навбати худ барои ҳамаи ғарибо дуо мекунем ки Аллоҳ соқу саломат ғарибои моро нигаҳбон бошад ва ба назди падару модар омаданашонро насибу рӯзишон гардонад. Ногуфта намонам бародарои азиз ки ними авиакассаро диден, авиакассаи Исмоил Тоҷик, авиакассаи хидмай, кадом метавонад ки чиптаи ҳавопаймо дар кор боша. Метавонед дар ҳамин рақамҳои ватсапи мо занг занед, ватсапи корхонамон аин, ба дили пур чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунед. Фарқ надорад ба кадом гӯшаи дунё сафар кардани ҳастен, чиптаҳои арзон бо нархи дастрас метавонен фармоиш чен харидорӣ кунед. ва инчунин бародарои азиз, ногуфта намонам ки ман қурутобхонаи хидма дорам дар шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. бисёриётон медонед, шояд бисёриётон надонед. Кадом бародарое ки дар шаҳри Санкт-Петербурген ё ин ки ба шаҳри Санкт-Петербург меҳмонӣ мебиёед, марҳамат кунед, биёем ба кафеи Исмоил, биёед, хӯрокҳои бениҳоят бо лаззат дорем, ош, қурутоб, шакароб, ана шӯрбо, манту, казан кабоб, шашлик, ҳама намудаш аст қариб. Метавонед биёед, фармоиш чен, шинен, гуфтиам гопо хӯрен сер кунед, хизин равед. Аллоҳ нигаҳбонтон.